چشمانداز به کار و پیکار و فعالیت همواره جوانان، تحلیل، مطرح و بررسی مسائل مختلف با دلیل و دستک‌های معتمد. این و دیگر جنبه‌های مهم حیات در رادیو مجله جوانان و جامعه از موج رادیوی تاجیکستان. درود سامیان گرامی. یا توبه، ذهن صنعی انسان را جراحی می‌کرده است. و در این دوره ذهن صنعی قریب که از انسانیت پیش می‌گذرد. پیامد رشد تکنولوژیا به تنبلشوی آورده می‌رساند. امتحانی بزرگ، رقابت‌های سنگین. امیدواریم که در بازی‌های المپیک در پاریس می‌گذرد با یک سری بلند. 14 ورزشکار تاجیک با کدام مقصد به بزرگترین مسابقه گیتی می‌روند؟ این دفعه مکتب و معلمان نه، صاحب کاران سر و لباس مکتبی را می‌فروشند. گروه‌های کاری رفته از کارخانه‌های دوزندگی شهر دوشنبه. نگرانی، بعضی‌ها شبکه‌های اجتماعی را وسیله شخصیشان می‌دانند. از برای لایک و کامنت شده بسیاری ها همین. باید در برنامه‌های رشد محل‌ها مسائل تحکیم اقتدار استواری شهر نوی‌ها بیان‌آورد. نشر نوبتی رادیو مجله جوانان و جامعه را با بخش‌های مختلف که فراگیر موضوع‌های مبرمند تقدیمتان می‌داریم. در یک پلتفرم ملی در شهر دوشنبه مسئله کاهش آفت‌های طبیعی در تاجیکستان را بررسی کردند. در این چاره‌بینی چی گفتند و کدام موضوعها بیشتر مورد توجه حاضرین بود؟ محمد معروفزاده در این جلسه شرکت داشت و با گزارش به اداره برگشت. بیایید او را می‌شنویم. در جلسه بیش از 15 نفر راهبران و نمایندگان وزارت و اداره‌ها، نمایندگان سازمان‌های بین‌المللی مقیم تاجیکستان که ناظران پلتفرم ملی میباشند شرکت ورزیدند. حاضرین با اشاره به آسیب‌پذیر در سمت آفت‌های طبیعی بودن تاجیکستان ذکر نمودند که تطبیق همگونه لایحه و چاره‌بینی‌های پیشکی برای پیشگیری آفت‌های طبیعی در کشور ما ضروری و موافق مقصد دانسته می‌شود. رئیس کمیته حالت‌های فوق‌العاده و مدافع گردنی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان گنرال پالکونیک میلیتسیا رستم نظرزاده هنگام سخنرانی ابراز داشت که همساله صدها نوع آفت‌های طبیعی در سراسر کشور رخ می‌دهند و در نتیجه ده‌ها نفر قربان می‌شوند و میلیون‌ها دلار خسارات وارد می‌گردد. تاجیکستان از آفت‌های طبیعی آسیب‌پذیر بوده. تهدید و خطرهای نو، تغییریابی اقلیم و ظاهرات طبیعی، گیدرومتئورولوژی، سیل، آبخیزی، یخ، тармафароӣ ва хушсолӣ ба иқтисодиёти кишвар таъсири калоне дошт. бояд дар барномаҳои рушди маҳалҳо масъалаҳои таҳкими иқтидори устувории шаҳрноиҳо ба офатҳо ба инобат гирифта шуда густариш ҳамкорӣ бо ташкилотҳои марбут ба роҳ монда шаванд. در جریان برنامه شرکت کنندگان اوید به مهم بودن تطبیق تشبوس آگاهی بر محل برای همه در تاجیکستان اشاره نموده ذکر کردند که برنامه مذکور میان مهلت دولتی حفظ اهالی و حدودهای آسیب پذیر از حالتهای فوق‌العاده برای سالهای 2023-2028 بوده، نقشه چاره‌بینی‌های آن برای سالهای 2023-2025 میباشد. مطابق معلومات کمیته حالتهای فوق‌العاده و مدافع گردنی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در نیمه اول امسال در کشور زیاده از 500 حالتهای آفتی طبیعی رخ داده است که در نتیجه آن 15 نفر شهروندان کشور جان باختند. سردار شعبه رابطه با جامعه کمیته حالتهای فوق‌العاده و مدافع گردنی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان امید یوسفی درباره مقصد اساسی برگزاری همایش مذکور چنین گفت:
намоиш равона гашт ба ягона мақсад. Ин ҳам бошад кам кардани хавфи рух додани офатҳои табиӣ, ин ҳам бошад наҷот додани шаҳрвандон ҳангоми рух додани офати табиӣ ва расонидани ёрии аввалин дараҷа. ва аз ҳама муҳимаш бояд қайд намуд ки ин ташкил намудани он корҳои муштараке ки имконият медиҳад ки шумораи рух додани офатҳои табиӣ паст карда шавад ва аз ҳама муҳимаш дар ҳангоми рух додани офатҳои табиӣ шумораи қурбониён кам карда шавад. дар ҷаласа баромадкунандагон пиромуни тадбирҳои огоҳсозӣ бар маҳалли аҳолӣ аз рух додани офатҳои табиӣ ва оид ба минтақаҳои осебпазири кишвар сухан гуфтанд. огоҳсозӣ бармаҳал барои ҳама ки тоҷикистон ҳам вориди ҳамин ташаббус шудааст. дар доираи ҳамин ҳошия мо масъалаҳоро бори дигар муҳокима кардем, вазифагузорӣ кардем байни ҳамдигар ва умедворим ки дар нимсолаи дуюм шумораи рух додани офатҳои табиӣ кам мешавад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи он оморе ки ҳаст зиёда аз 1200 мавзеъҳои хавфнок вуҷуд доранд ки аз ин шумора зиёда аз 500 тош махсусан хавфнок мебошад. масъалаҳоям бардошта шуд ки яъне аз хавфнок ба мавзеъҳои бехавф кӯчондани аҳолӣ дар доираи барномаи давлатӣ оид ба муҳоҷирони экологӣ баррасӣ гашт. коршиносон мегӯянд аксар ноҳияҳо барои бартараф ё ҷуброн кардани хисороти офатҳои табиӣ аз ҳисоби буҷет маблағ ҷудо намекунанд ва бештар мунтазири кӯмаки ҳукумати марказӣ мешаванд ва офатҳои табиӣ хеле зиёд рух медиҳаду хисороти сангин ба бор меорад. ҳукумати кишвар низ ба донорҳо муроҷиат мекунад то дар ин самт кӯмак кунанд. сар аз 1 августи соли равон дар пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе ва ноҳияҳои он бо дастуру супоришҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ярмаркаи либосҳои мактабӣ ва лавозимоти хониш оғоз гардида то интиҳои моҳи мазкур идома хоҳад кард. ҳамкоронам Комрони Абдувалӣ ва Ҷамила Ҷамолова дар ҳамбастагӣ бо Дилшод Сатторзода сармутахассис раёсати маорифи шаҳри Душанбе доир ба ҳамин мавзӯъ мусоҳибае оростанд ки ҳоло бо ҳам хоҳем шунид. нахуст дар мавриди роҳандозии чунин ярмаркаҳо дар пойтахт мегуфтед. бояд қайд намоям ки ярмаркаҳои фурӯши либосҳои мактабӣ ва лавозимоти китобу дафтардорӣ дар 4 ноҳияҳои шаҳри Душанбе бахусус дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ, дар ҷедемимаи маркази савдои Истиқлол, ҷедемимаи Чеварони Лола, ҷедемимаи Варзоб Тиҷӣ ва ҷесекаи Гулистони шаҳри Душанбе, яъне ба фурӯши либосҳое ки омода карданд туди фаъолияти кори худашон ба фурӯш мебароранд ва дар 3 ноҳияи дигар корхонаҳое ки имрӯз дар шаҳри Душанбе фаъолият менамоянд бахусус ба духтани сару либоси мактабӣ, яъне вобаста гардидан, инҳо корбарӣ карда истоданд. мегуфтед ки сифати либосҳои мактабие ки дар ярмаркаҳо ба фурӯш бароварда мешаванд оё ба стандартҳои ҷаҳонӣ ҷавобгоянд? он сару либосҳое ки имрӯз ба ярмаркаҳо гузошта шуданд албатта дар асоси нақшачорабиниҳои сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе ва бахусус дар асоси дастуру супоришҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе аллакай роҳбарони муассисаҳои таълимӣ ва сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе гурӯҳҳои корӣ рафта аз корхонаҳои дузандагии шаҳри Душанбе аллакай дидан намуданд то ин ки ана ҳамун маҳсулоте ки имрӯз пешниҳод гардида истоданд талаботҳои стандарти ҷаҳониро дар бар мегирад ё намегирад ва дигар нозукиҳое ки имрӯз дар духти либосҳо ба назар расид аз ҷониби роҳбарон ва аз ҷониби кормандоне ки ташриф оварданд ба маконҳои дузандагӣ албатта тавсияҳо низ дода шуд ва бояд қайд намоям ки тамоми соҳибкороне ки имрӯз дар шаҳри Душанбе ба духти либосҳои мактабӣ машғул ҳастанд ба хотири оне ки сифати молашон ва серхаридор будани маҳсулоташон албатта риояи дастурамале ки аз ҷониби Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон пешкаш гардидааст онро ҳатман риоя менамоянд. ташаккур. дар баробари шаҳри Душанбе инчунин дар кадоме аз минтақаҳои кишвар имрӯз ярмаркаи либосҳои мактабӣ ба роҳ монда шудааст? дар дигар шаҳру ноҳияҳо низ муассисаҳое ҳастанд ки масалан корхонаҳои истеҳсолӣ ҳастанд ки бо духтани сар либоси мактабӣ машғул ҳастанд ва метавонанд ки аз ҳамун ноҳияҳои худ харидорӣ намоянд. бояд қайд намоям ки соли гузашта тақрибан моҳҳои август буд вақте ба ноҳияи Рӯдакӣ сафар намудем. дар он ҷо дар назди бозори марказии ноҳияи Рӯдакӣ ярмаркаи либоси мактабӣ ба роҳ монда шуда буд ва фикр мекунам ки имрӯз татбиқи ана ҳамун сиёсати пешгирифтаи ҳукумати мамлакатро
тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ дастгирӣ менамоянд, чунки тамоми он суҳбату вохӯриҳое ки бо асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои маҳбуби кишварамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайваста ба роҳ монда мешавад, дастур супоришҳо дода мешавад ки соҳибкорони ватанӣ маҳсулоти ватанӣ бояд дар ҷумҳурӣ татбиқ карда шавад, то ин ки ҷойҳои корӣ зиёд гардад ва шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон тавонанд ки дар ҷумҳурии худ яъне зиндагӣ ва кору фаъолият дошта бошанд. роҷеъ ба он либосҳое ки ғайри тавсиявиянду гоҳо бархе аз хонандагон ба бар мекунанду ба дарс ҳозир мешаванд, нисбати онҳо чӣ тадбирҳо андешида шудаанд? атрофи он либосҳое ки дар муассисаи таълимӣ маън аст, мо ҳамарӯза бо чунин камбудиҳо дар баъзе муассисаҳои таълимӣ, яъне роҳбарони муассисаҳои таълимӣ ё ин ки роҳбарони синф дучор мешаванд. Баъзе хонандагоне ки масалан аз таълиму тарбияи волидайн дур мондаанд, баъзе нофаҳмоиҳо мекунанд, бо либосҳое ки масалан ғайри тавсиявӣ аст ба муассисаи таълимӣ ворид мегарданд ва чунин риоя накардани либосҳо метавонад ки ба яъне миёни муассисаи таълимию падару модар як ихтилофро ба миён биёрад ва як нофаҳмиро ба миён биёрад. хуб мешавад ки чунин ихтилофҳо набошад ва қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз дар бораи масъулияти падару модар аст. Падару модар бояд назорат намояд ки фарзандаш бо кадом сарлибос вориди муассисаи таълимӣ мешавад. бинед агар ғайри тавсиявӣ хонанда ба синф медарояд, омӯзгоре ки дарсашро дар 45 дақиқаи ки барномаи таълимӣ муайян кардааст ба хонандагон бояд бифаҳмонад, 5 дақиқа ё ин ки 10 дақиқа ба хотири корҳои фаҳмондадиҳӣ нисбати як фарзанди мову шумо яъне ба миён гузошта мешавад, яъне барномаи таълимӣ ҳазм намешавад дар ин ҷо. барои ҳамин хуб мешавад ки падару модарон як масъулияти баланд дошта бошанд, фарзандони худро бо китобу дафтару тамоми лавозимотҳое ки дар масалан муассиса дар рӯзи дарс, яъне ки ба 6 соати дарсиро дар бар мегирад, таъмин намуда ва он либосҳои тавсиявие ки пешниҳод гардидааст бо он хонандаро ё фарзанди худро вориди муассисаи таълимӣ намояд. сипос. дар интиҳо вобаста ба дастрас намудани либосҳои мактабӣ ба ятимону маъюбон мегуфтед ки аз ҷониби сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе чӣ имтиёзе роҳандозӣ гардидааст? бояд қайд намоям ки дар шаҳри Душанбе 5 мактаби интернат ва як хонаи кӯдакон ҳаст. ҳамасола бо дастгирии беҳусдаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, бахусус раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, либосҳои тавсиявӣ дастрас мегардад ва на танҳо як маротиба пайваста, яъне дар ҳар ҷашну идҳое ки имрӯз идҳои миллӣ ҳастанд ва идҳои давлатӣ ҳастанд, имрӯз хонандагони мактаби интернатҳо бо либосҳои тавсиявӣ таъмин карда мешаванд. либосҳои тавсиявие ки сатҳи баланд аст, дар як тарроҳии хуб дида мешавад. он чизе ки масалан матоъҳои хубу пахтагӣ омода карда шудааст, дастраси ана ҳамун ятиму нимятимоне ки дар шаҳри Душанбе дар муассисаҳои типи мактаби интернатҳо фаъолият мекунанд дастрас карда мешавад ва ҳамзамон дар баробари ин ҳама дастгириҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, бахусус раиси шаҳри Душанбе низ соҳибкорони ватанӣ ва сарпарастони мактаби интернатҳо ҳастанд ки дар ин ҷашн маросимҳо, дар ин идҳое ки миллӣ ҳастанд ба ятимон, камбизатон ва муҳассилини муассисаҳои таълимӣ мактаби интернатҳо, типи мактаби интернатҳо сар либосҳоро таъмин мекунанд. яъне мушкилӣ нисбати харидорӣ намудан ё ин ки нисбати дастрас намудан дар хонандагоне ки дар мактаби интернатҳо аст ба назар намерасад. ягон мушкилӣ дар ин самт дида намешавад. шунавандаҳои гиромӣ, шумо мусоҳибаи ҳамкорам Комрони Абдувалиро бо Дилшод Сатторзода, сармутахассиси сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе, роҷеъ ба ташкили ярмаркаи либосҳои мактабӣ шунидед. дар ин авохир наворҳои зиёд ки ба ҳаёти шахсии ин ё он нафар тааллуқ дорад дар шабакаҳои иҷтимоӣ бештар шудааст. Ганҷина Раҷабзодаро ҳамин масъала нигарон кард. фирӯз яке аз корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ мегӯяд, дар ин авохир наворҳое ки аз ҷараёни баҳсҳои оилавӣ гирифта шудааст дар инстаграму ютубу фейсбук хеле зиёд пахш мегардад. ӯ мегӯяд медонад ки аксар корбарон ба хотири бинандаи бештар ҷалб шудан ба саҳифаву маводҳояшон ин корро мекунанд, аммо бояд ахлоқу инсоф дар ҷои аввал бошад. این خیلی نوارها در شبکه‌های اجتماعی خصوصا در یوتیوب و اینستاگرام و فیسبوک در اونجا در پشت فیلم از برای لایک و کامنت و بسیاری ها همین حالت ها رو میپرتند.
در تقویت گفته‌های بالا تیمور از کاربران دیگر شبکه‌های اجتماعی در صحبت با رادیوی تاجیکستان گفت که اکثر نوارهای گذاشته می‌شوند که به مفکوره کودکان تاثیر بد خواهد داشت. من فکر میکنم بحث‌های گوناگون باید در اینترنت پرداخته نشوند. بحث‌های اولیه‌ای که هستند بگذار بین اولیه حل شوند و در سامانه‌ها نشر نشوند. این به کودکان اساساً ضرر دارد و به من هم مثلا پسند نیست. اینچنین شهرت از همصحبت دیگرم گفت متاسفانه بعضی پخش نوارهای حالتهای حساس اویلوی به خاطر انتقام ستانی صورت میگیرد. مثلا میبینیم که کلین خوشدامنش را در یگان حالت بحث یا سرزنش‌کنی های او و کودکانش نوار میگیرد و به اینترنت میگذارد یا برعکس که باعث واکنش جدی جامعه میگردد. هر روز ما در سامانه‌های اجتماعی می‌بینیم که هر روز یک مناقشه‌ای که بین عائله به وجود می‌آید از طرف همون خانواده یا اینکه از طرف دیگر همسایه گید و اطراف آن را ثبت کرده به اینترنت خصوصا به سایت‌های اینستاگرام و فیسبوک و دیگر می‌پرتند تا که دیگران ببینند ولی این جهت منفی خیلی بزرگی دارد. این در حالت است که سلیمه سعیدکاظیمова حقوقشناس مؤسسه دولتی یاری حقوق وزارت عدلیه به رادیوی تاجیکستان گفت صاحبان بعضی از صفحه‌های اجتماعی برای جلب توجه کاربران اینترنت نوارهای اویلوی را استفاده می‌کنند حالانکه از نگاه حقوقی حیات آدمان دخل ناپذیر است که قانون جمهوری تاجیکستان آن را اعتراف می‌کند. نفر اگر حیات شخصی یک نفر دیگر را رسانه‌ای کند حتما قانونگذاری به او جزا پیش بینی می‌نماید. اکثریت آنها که نوارهای ویدیویی را در شبکه‌های اینترنتی که دارای خصوصیت سری حیات شخصی میباشند جایگیر میکنند از حقوقهای دیگران خبر ندارند زیرا که با پخش نمودن چنین نوارها حقوق به دخل‌ناپذیری حیات شخصی فرد پیران کرده می شود. سبب دیگر باشد تطبیق نگردیدن جوابگری نسبت اشخاصی که این عمل را صادر می نمایند. یعنی وقتی که یک کس نوارهای ویدیویی دارای خصوصیت حیات داشته دیگران را در شبکه اینترنتی عمومی می‌گرداند یگان جوابگری نمی‌گیرد و من بعد نیز همین کار خود را ادامه می‌دهد. یادرس میکنیم که به خاطر رعایت معرفت استفاده از اینترنت آدابنامه شهروند الکترونیک در تاجیکستان عمل میکند که رفتار دخالت به حیات شخصی دیگران را اجازه نمیدهد. اینچنین قانونهای دیگر نیز آن را تنظیم میکند. دنیا تا حد پیش رفته است که ذهن صنعی جراحی میکند به جای شما شعر ایجاد مینماید متنهای برنامه‌تان را تهیه میکند. این نوآوری سرحدش تا کجا خواهد بود؟ تبرزاده شهباز در همین مسئله گزارش آماده کرده است. یکی از سازندگان ذهن صنعی GPT جفری هینتون اوید به نوآوری‌ها و ظرفیت‌های آنها چنین میگوید من باور دارم که ما به ایرای نو داخل میشویم و در این دوره ذهن صنعی قریب که از انسانیت پیش میگذرد. همکنون ذهن صنعی میتواند حسیات آدمان را توسط نوشتن درک کند و از فکر آنها واقف گردد. شما به GPT فرمان میدید و اون میتواند دلخواه خواهش شما را برآورده کند. اون میتواند اوید دلخواه چیز به شما معلومات پیشنهاد کند، توسط فرمانهای شما رسم آماده کند، نوار بسازد. ذهن صنعی که او باری اول سال 1970 به کار درآورده بود با ناکامی دچار شد. در اول او کوشش میکرد تا مغز سر و ذهن انسان را آموزد ولی دیر نگذشته این پژوهشش را قطع کرده همه قوه‌اش را بهر ساختن ذهن صنعی که قادر به کار کردن میلیون ها معلومات است روانه کرد. ما زیاده از 50 سال کوشش کردیم تا اینکه ذهن صنعی را بسازیم و در آخر من سال 2019 فهمیدم که میتوانم یک چیز بسازم که از ذهن انسان دیده خیلی باهوشتر است و میتواند با انسان صحبت کند و برای قبول کردن قرارها در دلخواه مسئله به انسان یاری رساند. چند سال قبل این عملها را یگان کامپیوتر و یا تلفن اجرا کرده نمیتوانست، اما امروز ذهن صنعی سناریوهای فیلم‌ها، برنامه‌ها و حتی موسیقی میسازد. بالاخره با گذشت 50 سال موصوف توانست ذهن صنعی GPT را روی کار آورد. برای نوآوری‌هایش در این ساحه او با جایزه خونده و تیورینگ اینچنین مدال ماکسول قدردانی کرده شده است. بنا به گفته یکی از کارمندان دسته جفری GPT دیگر خصوصیت‌ها را نیز دارا میباشد.
зеҳни суние ки мо пешниҳод кардем на танҳо метавонад фармон ва амрҳои шуморо ба ҷо орад, ӯ инчунин метавонад амалҳои гуногунро аз шумо омӯзад. шумо коре ки кардан мехоҳед ба ӯ мефаҳмонед ва ӯ аз шумо меомӯзаду дар оянда аз малакаҳои омӯхтааш ҳангоми кор истифода мекунад. масалан шумо мехоҳед сценарияи филми ҷадиди худро нависед, аммо чизе ба фикратон намеояд ва ҳамин вақт GPT ба кор шурӯъ мекунад. шуморо лозим меояд то як нусхаи сценарияҳои пештараатонро ба ӯ пешниҳод кунед ва таркиби филмро ба ӯ фаҳмонед. дар чанд сония шумо соҳиби сценарияи нав мешавед. ёдрас мекунем ки аввалин маротиба зеҳни сунъӣ соли 1955 дар амрико аз тарафи олими математик ҷон маккарти ҳамчун намунаи санҷишӣ рӯи кор омад. дар бахши навбатӣ парвона одиназода, коромӯзи идора бо саида набизода, як зани фаъолу кордон ки феълан сармуҳаррири маҷаллаи маорифи тоҷикистон аст, вобаста ба мақому манзалати зан дар ҷомеа суҳбат анҷом дод. мутаваҷҷеҳ мешавем. шумо чаро маҳз касби рӯзноманигориро интихоб кардед? рӯзноманигорӣ пешаест ки аз кӯдакӣ маро ба худ мекашид. муҳити оила, падари бузургворам ва бародарони азизам маро ҳамеша барои эҷодкорӣ талқин мекарданд, ба ман рӯҳия медоданд ва имконият фароҳам меоварданд. пас аз ин ҷо маълум мешавад ки барои ба ҳар пеша пайвастани шахс муҳити оила нақши муҳим мебозад. ҳар эҷодгар манбаи илҳоме дорад. шумо ки ҳамеша ба нашри мақолаҳо ва китобҳо машғулед, кадом мавзӯъ бештар ба шумо писанд аст? табист ки омӯзгор буданам маро бештар ба навиштани масоили мактаб, маориф, омӯзгор, хонандагон, умуман таълиму тарбия ва забон мекаштанд. албатта ба ҳар тариқа ва ба ҳар шакл. масалан гоҳо дар озмуне иштирок мекардам, гоҳо озмуне ташкил мекардем, гоҳо аз муваффақияти омӯзгоре менавиштем, гоҳо аз мушкилоти ӯ ҳарф мезадем. таҳлили масъалаҳои ҳалталаби соҳа ҳамеша мавриди суҳбати мо бо роҳбарони вазорати маориф ва илм, муассисаҳои зертобеи вазорат ва ҳатто берун аз вазорат, донишмандону мутахассисон қарор дорад. як паҳлӯи фаъолияти банда ба таҳияи стандарду барномаҳои таълимии забони тоҷикӣ, таълифи китоби дарсӣ ва мақолаҳои илмию методӣ ва таълимию таҳлилӣ рабт дорад. хеле ки мушоҳида мешавад, аксарияти омӯзгорони имрӯзаро занон ташкил медиҳанд. таълиму тадриси насли имрӯза оё барои як зан мушкил нест? бале, имрӯза дар бештари макотиби миёна бахусус дар шаҳрҳо омӯзгорон асосан аз ҳисоби занҳоянд. дида мешавад ки иҷрои ин кор барои занҳо воқеан мушкил аст, чунки тарбияи насли имрӯз насле ки мисли насли солҳои пеш ба мутолиа не асосан ба технология таваҷҷӯҳ доранд, кори осон нест. он чӣ ки кори занонро дар ин маврид сабук мегардонад, ба дарки масъулияти ҷомеа ва оила дар риояи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи кӯдак мебошад. пас ҳақ ба шоир аст ки мегӯяд: сано будо ба занҳое ки марданд, ба ёзи зиндагиро байти фарданд. барои як бонуи муваффақ чӣ сабаб мешавад ки мушкилиро дар фаъолият эҳсос накунад? мегӯянд ки шавқ агар роҳбар шавад 100 мушкил осон мешавад. барои ҳар шахс кор маҳз ба ҳамин хотир мушкил нест. яъне барои шавқманд будан ба кор ҳар шахс шавқ бояд дошта бошад, истеъдод ва имконият дошта бошад, он вақт мушкилӣ намекашад. барои ин интихоби касб бояд пеш аз ҳама ба дурустӣ сурат бигирад. куркурона ва ё тасодуфӣ пайвастан ба пешае корро барои шахс душвор ва бенатиҷа мегардонад. дар ҳамин ҳол барои зан корманд будан ва дар як вақт зани хона будану модар будан осон нест. он масъулияти бузург ва дастгирӣ металабад. аксарияти мардум занро бузург ва қудратманд мешуморанд. шумо сабаби инро дар чӣ мебинед? тақрибан донишманд, адиб ва ё овозхоне нест ки дар васфи зан як сатр нагуфта бошад. ҳамчунин нафаре нест фармудаҳои бузургонро дар бораи зан такрор накунад, дар мавридаш истифода набарад ва ё эътироф накунад. андешаҳо гуногунанд. яке занро олиҳаи ҳастӣ ва дигаре бошад як шахси қудратманд меҳисобанд. шумо дар бораи қудрати зан чӣ фикр доред? оё воқеан зан қудратманд буда метавонад?
бале, чаро не? Албатта зан метавонад қудратманд бошад. Баъзан мегӯянд ки қудрати зан дар забонаш аст ва агар забонро ба баёни андешаҳои ғайри қобили таҳаммул ва алфози ноҷойз истифода барад, хеле бад аст. Шоир беҳуда нагуфтааст: забон дар даҳон эй хирадманд, чист галити дари ганҷи соҳибунак. ё ҳикмати халқ аст ки мегӯяд бо сухани ширин мор аз хонааш берун мешавад. Мудом ки чунин аст, зан бояд ин қудрати худро ҳамин гуна ба кор барад. дар кор ё умуман дар зиндагӣ бо чӣ гуна мушкилиҳо бархӯрд кардед, ки бароятон хеле сангин буд? дуруст аст ки зан ҷисми нозук аст, ҷисми латиф аст ва хеле раҳмгин ҳам аст. аммо худованд ба зан ба хотири фарзандон фикр мекунад, баъзе қудратҳое ҳам додааст, аз ҷумла таҳаммул кардан. дар зиндагӣ манам албатта аз имтиҳоноти зиндагӣ дур набудам, вале бар рағми мушкилоти зиндагӣ ҳамеша ҷонибдори хушбинӣ будаму ҳастам. инсон бояд аз ҳар мушкили ба сар омада як ҳикматеро интизор бошад. охир беҳуда нагуфтанд ки поёни шаби сиёҳ сафед аст. беҳуда сабрро калиди мушкилиҳо, меваи сабрро ширин намегӯянд. воқеан барои дар зиндагӣ муваффақ будан бояд сабру таҳаммул дошту мубориз буд. адиби бузурги рус гуфтааст: ҳамду сано ба зан модар, сарчашмаи хушкнашавандаи ҳаёт. аз 26 июл то 11 августи соли равон дар шаҳри Парижи Фаронса 33-мин бозиҳои тобистонаи олимпӣ баргузор мегардад. бозиҳои олимпӣ мусобиқоти бонуфузтарин ва маъракаи муҳимтарини варзишӣ буда дар 4 сол як маротиба доир мегардад. иштироки беш аз 10,000 варзишгарон аз рӯи 32 навъи варзиш дар олимпиадаи Париж дар назар аст. дастаи мунтахаби мо дар ҳайати 14 варзишгар аз рӯи 6 навъи варзиш ба ин бозиҳо сафар бармешаванд. некру саторов бо аксар варзишгарони роҳёфта суҳбат кард. бозиҳои олимпӣ мусобиқоти бонуфузтарин ва маъракаи муҳими варзишӣ буда дар 4 сол як маротиба доир мешавад. иштироки беш аз 10,000 варзишгарон аз рӯи 32 навъи варзиш дар олимпиадаи Париж дар назар аст. дастаи мунтахаби мо дар ҳайати 14 варзишгар аз рӯи 6 навъи варзиш ба ин бозиҳо сафарбар мешаванд. аз 6 навъи варзиш бокс, ҷудо, таеквондо ВТ, гӯштини тарзи озод, варзиши сабук ва шиноварӣ варзишгарони мо Тоҷикистонро намояндагӣ мекунанд. аз риштаи бокс 3 варзишгар Миҷгона Самадова, Давлат Болтаев ва Баҳодур Усмонов роҳхати бозиҳои олимпиро ба даст овардаанд. бояд гуфт ки Давлат ва Миҷгона яке аз аввалин варзишгароне ҳастанд ки роҳхати бозиҳои олимпиро гирифта буданд ва ин ҳам дар бозиҳои осиёӣ рух дода буд. Давлат Болтаев баъди гирифтани медали тилло ва Миҷгона Самадова бо ба даст овардани нишони биринҷии бозиҳои осиёии Ханчжоу автоматӣ роҳхатгирандаҳои бозиҳои Париж гардида буданд. ҳоло онҳо машқҳои дастаҷамъиро гузашта истоданд ва омодагиҳояшон ба олимпиада дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шудааст. Миҷгона Самадова роҷеъ ба тамринҳо ва ҳадафҳо барои бозиҳои олимпӣ ба радиои Тоҷикистон иброз намуд. салом алайкум ба шунавандаои радиои Тоҷикистон. Миҷгона Самадова ҳастам, гирандаи аввалин роҳхати олимпиадаи Париж 2024. айни ҳол омодагии мо хеле хуб рафта истодааст. пеш аз барои олимпиада иштирок карданамон мо 2 машқҳои дастаҷамъӣ гузаштем ки аввалин машқҳои дастаҷамъии ман дар Қазоқистон буд. баъд аз он гӯем ки дар Зумрад бо устодам мураббиям Шамсиев Мирзо Каримович хеле омодагии хуб дида истодаем то ин ки дар олимпиада иштирок карда сазовори ҷойҳои намоён шавем. бояд гуфт ки дар таърихи варзиши меҳан 14 роҳхати варзишгарон аввалин бор аст. инчунин маротибаи аввал аст ки аз навъи ҷудо қариб дар ҳама вазнҳо варзишгарони тоҷик роҳхат ба даст овардаанд. ноиби аввали раиси Федератсияи ҷудои Тоҷикистон Эргаш Маҳмадбековро бишнавед.
خیلی که شما قید کردید 6 تا روخت گرفتیم. اساسا ما 7 روخت گرفتیم طبق قانون المپی، یعنی در یک وزن یک کس اشتراک میکند. برای همین در وزن 66 ما بین عبید جیب و امام علی نورعلی 2 تا روخت گرفتیم. از این 2 کس امام علی نورعلی سفربر کرده میشود. برای همین 7 روختی جودوی تاجیکستان یکمین بار در تاریخ جودو می باشد. امیدواریم که در بازی‌های المپی در پاریژ میگذرد و یک سری بلند ورزشکاران ما از بازی‌های المپی برمیگردند. 6 روخат дар номгӯи вазнҳои то 66 то 73 то 81 то 90 то 100 ва ҷамъи 100 кило ба даст омадаанд. дар вазни то 66 кило эмомалӣ нуралӣ, дар вазни то 73 беҳрӯзи хоҷазода, дар вазни то 81 сомон маҳмадбеков, то 90 комроншоҳи устопирён, то 100 килограмм ҷаҳонгир маҷидов ва дар вазни ҷамъи 100 кило Темур Раҳимов рохатгирандаҳои бозиҳои тобистонаи Олимпии Париж 2024 мебошанд. беҳрӯзи хоҷазодаро бишнавед. ин яке аз орзуҳои кӯдакии ман буд ки ман машқро шурӯъ кардам. мехостам дар бозиҳои олимпӣ иштирок кунам ва сазовори медал гардам ва хушбахтона ман ба ин бозиҳо рохат гирифтам ва кӯшиш менамоям ки ба сари баланд дар ин бозиҳо ба ватан баргардам. рохатгирифтаи вазни то 100 килограмм ҷаҳонгир маҷидов низ аз омодагиҳо ва нақшаҳояш гуфт. ман бори аввал мебошад ки ба бозиҳои олимпӣ рохат гирифтам ва муддати 1-2 моҳи охир мо тамринҳои дастаҷамона гузарондем ва тайёриҳои хуб дида истодаем. ман боварии комил дорам ки дастаи мунтахаби ҷудои ҷумҳурии Тоҷикистон дар як тайёрии хуб қарор доранд ва ҳар як мо варзишгарон ва ситоди мураббиён боварӣ дорем ки аз бозиҳои олимпии Париж мо бе медал барнамегардем. аз намуди варзиши таеквондо ветте як нафар рохати бозиҳоро ба даст овардааст. Мира Абдусаломова варзишгарбонуе ки баъди 12 сол дигарбора Тоҷикистонро дар бозиҳои олимпӣ муаррифӣ мекунад. охирин бор аз ин ришта варзишгарон Фарҳод Негматов ва Алишер Гулов дар бозиҳои олимпии Лондон 2012 иштирок намуда буданд. Виктор Расадин варзишгари риштаи гӯштани тарзи озод Тоҷикистонро дар 33-юмин бозиҳои олимпӣ муаррифӣ мекунад. ӯ моҳи майи соли равон дар мусобиқаи интихобӣ соҳиби рохат гардида буд. Виктор Расадинро бишнавед. Олимпийские игры – это то, что движет мною каждый день. Это моя мечта детства. Я хочу завоевать олимпийское золото для Таджикистана, для таджикского народа. Хочу также поблагодарить людей, которые меня поддерживают, всему таджикскому народу, которые мне пишут. На самом деле очень приятно, что пишут, поддерживают, и появляется новая мотивация. Всем хочу пожелать успехов, здоровья. Надеюсь, что совсем скоро у нас все получится. Таджикистан Бапыш. аз риштаи варзиши сабук ягона варзишгаре ки дар бозиҳои олимпӣ муаррифгари меҳан аст Фавориз Музрапов мебошад. бояд гуфт ки аз ин ришта дар ҳамаи бозиҳои олимпӣ варзишгарони мо сазовори рохат мегарданд ва ин навбат Фаворит Музрапов имкон дорад Тоҷикистонро муаррифӣ кунад. ду рохати дигарро варзишгарони мо аз риштаи шиноварӣ ба даст оварданд. Фахриддин Маткамов ва Екатерина Бардачова дар рақобатҳои шиноварӣ дар Париж Тоҷикистонро муаррифӣ мекунанд. сабти суҳбати моро бо Екатерина Бардачова бишнавед. Вообще, моя цель была на ближайшие лет 5, когда я узнала, что после 2020 года будут еще через 4 года Олимпийские игры, у меня была цель поехать на них. Как и любого спортсмена, цель – это, конечно же, Олимпийские игры, это очень большие игры, где принимают участие очень много спортсменов. Ну, я, как и другие спортсмены, естественно, поучаствовать в Олимпийских играх – это очень большое достижение. И я очень рада тому, что я еду туда. Можете сказать, что вот какие-нибудь трудности вы преодолели, чтобы попасть на эти Олимпийские игры? Как вам было? Это, естественно, тренировки, которые нужно выкладываться, чтобы результат улучшался.
Трудности были самим собой, потому что надо этот страх перебороть. Это не просто какие-то такие левые соревнования, это большие, великие Олимпийские игры, и нужно выступить достойно и представить свою страну достойно. мо ба ин 14 варзишгаре ки дар бозиҳои тобистонаи олимпии париж иштирок мекунанд боварӣ дорем ва таманно мекунем ки шумораи рекордии иштирокчиён ба шумораи рекордии ба даст овардани медалҳои олимпӣ табдил биёбаду тоҷикистони азиз дар ин мусобиқаи бонуфуз муаррифӣ гардад. шунавандаҳои гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи ҷавонон ва ҷомеа ба поён мерасад. дар таҳияи он саҳм доштем ман Саид Эҳсон, коргардони барнома Ҷумъахони Мурод ва дигар ҳамкоронам ки дар боло номашон зикр шуд. хайр то барномаҳои дигар. чашмандозе ба кору пайкор ва фаъолияти ҳамвораи ҷавонон, таҳлил, матраҳ ва баррасии масоили мухталиф бо далелу дастакҳои мӯътамад. ин ва дигар ҷанбаҳои муҳими ҳаёт дар радиомаҷаллаи ҷавонон ва ҷомеа аз мавҷи радиои Тоҷикистон.